салому алейкум бародаро, чӣ хелен? Созен ҳама каса тинҷе. Ана имрӯз навори навбати мо бахшида мешавад ба ниҳолое ки худмон яъне ки бо акамон ташкил кардем барои фурӯш қарор доранд. Яъне ки гуфтамонем ки дар шаҳри Панҷакент қарор дорад. Иҷада ниҳолои М1 Шантон фте 3 сол душ аст. ин ниҳолае ҳозир як донаша мегирем нишон метем. ҳамин ниҳолои калони хушрӯе. ана ҳамин кӯчатҳо дар фурӯш дорем. боз як бор такрор мекунем ки ино дар шаҳри Панҷакент дар деҳаи яъне ки дар ҷамоати Саразм деҳаи Янақишло. ино Шантон, кӯчатҳои Шантон ино. ин тараф фте, кӯчатҳои фте. ана ҳамино фурӯшта дорем. мақсад чанд донае ки бошад территорияи шаҳри Панҷакент. тарафи Хуҷандам мақсад хеле дастав каша бо гапзанон кунем. тарафи Хуҷандам Душанбеам рӯи қадам мегирем. бо плюс тагиштам тайёр шудааст. майда тагиштам тайёр шудааст. ин тарафош бо беҳад калон шудагиа. ино Шантонга. ниҳолои Шантон. ин тарафта М1. ино ҳамаш М1. М1 просто камтар дер шинондагия. акамон барои ҳамин камтар майдатар шудагия. ҳатто хеле як ҳафта кам дер шинондагия. ино як ҳафта пеш шинондагия. иноам калон тайёр шудагия. фурӯшта дорем. алафоша ҳар рӯз мечинем. мақсад обуш метем. бо касе ки аймо харидорӣ мекунад барои ҳамин чиёш мақсад шинондаништам мақсад чиёша метем. дору мақсад специални дору дорад. пешаи замин шинондан як доруда обработка мекунем, баъд мешинонем. бо тарзи шинонданаш агротехникаш ҳамаша худмон ёд метем. мақсад аймо мефурсем бо байни як солда мақсад чӣ кор кардан дар кора, чӣ тарин дору додан дар кора, кай озуқа метем, кай мақсад ягон дору метем, тарзи дору додан, вақти об мондан. бо хеле дору барои ҳашарот хеле кемакош ҳастам ки яхе ҷода ҳаста. ин территорияи Панҷакент яка бисёр нестаю. хеле ҳашарото не ки ёфта мешава. ҳар хел ҷо ҳаста. мақсад алафода мешава. мақсад хеле дору задан дар кора ҳашаротода. бо маниҷада бо як чиша нишон метем. ани павлония камтар зардай кабутай дидем. мақсад ин зард шудан мақсад камтар озуқа намерасад. бисёр клиентҳо пурсидаистанд ки чӣ ниҳолоро мебарам ба яхта дуташ мақсад зард мешава. барои чӣ зард мешава? ин номи касали намедонам номш ҳозир хотирам биромад. номиш кимчи балоя да мақсадам хел касали ҳастай. инода мақсад оли неста. ин касали неста. ин да ҳастай. мақсадам хел доруш ҳастай ки доруро мезанем. мақсад амино зардаш мерава кабуд мешава ҳамаш яхе. баъде ки заминда мешинонен ҳамин бо зардиш пайдо мешава. ҳатто ин ягон чизе чӣ мегам мушкилӣ ё ягон проблема неста. ин мегзара мерава. просто эда як витамин намераса. витаминша бо худмон чӣ мекунем? доруш ҳаста специалне. доруша мо худмон мегем чӣ дору задан дар кора. ҳатто хеле дору назаненам ҳамин чиз бо кабуд шуда мерава. ин просто як касалия не ки як чизи страшне неста. так бо чӣ бигем? қаламчаҳо тамом шудагия. мақсад ҳастай 2000-3000 қаламча ҳастай. ҳатто қаламчаҳорам рӯи карда метонем. ҳастай камтар қаламча. ҳатто ин объёми бисёр неста. ранги саршави сезон. уже сезони қаламча буд шудагия. кӯчатҳоям буд шудагия. асосан то моҳи июна ҳамин стаканчикҳоро метонем шинондан. ҳозир вақти стаканчикҳо омадагия.
Ози панҷакенда я 2-3 рӯз чикадагай то даҳмора боронӣ нишон додеса. Мақсад ҳами боронӣ гузаранд, заминҳо ки тайёр шуданд метавонем ҳама каса якҷоя мақсад бишнонем. Ози худмонам шинондем я 500 дона қариби 1000 дона шинондем. Ине ки динам худтон касе ки панҷакенда медонад чӣ зад, борон задум, чи жола меган, чӣ меган, оно задану бисёри кӯчатҳомро вайрон карданд. Насиб кунад ҳами 2-3 рӯза то даҳума борониҳо бигзара, бо чӣ мекунем, мақсад чиёро мемонем, ниҳолоро шинондана бо сар мекунем. Ана ин стаканчикое. Стаканчико размершона бо чӣ мекунем? Инҷода бо гуфта гузарем, чтобы яхело меган ки стаканчик майдай, калонай. Инҷода ҳастай. Размерш 12x13. Ҳашти видеода маълум бошад 12x13. А так ин калондам шинонда мешавад, барои фурӯш мақсад майдатар шинондагӣ. Ҳамин мешавад. Соли дига насиб кунад, соли дига моҳи ҳамин сол моҳи ноябр бо каламчоро фурӯхтана сар мекунем. Ҳозир ваъда метиҳем ки мақсад насиб кунад чӣ мекунем, стаканчикошу чиёша падарка мекунем худмон. Так бо чӣ бигем? Хай чи WhatsApp мо ҳаста, ами рӯи экранда WhatsApp мебурояд. Касе ки бо меҳмонаи мода обязательно каналда подписаться кунен, я лайка биҷикан, лайки бесума. Обязательно обуна шавен. Ба ами WhatsApp ҳаста, бо васитаи WhatsApp мода алоқа буроен, чанд дона ки бошад. Любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Саломат бошен, сарбаланд бошен.